8 раката тарове дар ягон ҷо нест бародари азиз. наомадад аз пайғамбар ягон ҳадисе ки пайғамбармон 8 ракат тарове хондааст. куҷо дар ин ҳадис? ӯ ҳадисе ки 8 ракатара бародаро баъзеҳо меёранд, ӯ ай намози таҳаҷҷуд ай. ӯ худшам дар боби таҳаҷҷуд омай. ё худи ҳазрати имом авзоӣ қати ҳамин баҳс бигем баҳс не, ҳатто имом абу ҳанифара пеши ҳазрати имом авзоӣ ки ӯ мардак муҳаддис буд, ҳатто шогирди имом абу ҳанифа абдулло ибни муборак вақте пеши имом авзоӣ рафт барои таълими ҳадис, гуфта аз куҷоӣ? гуфт ман аз куфа. оҳ, гуфта аймун шаҳри як кас абу ҳанифа меган ба рай кор мекуна, ба ақлш кор мекуна, ҳадисҳои пайғамбар мондаги та аз амун шаҳри? мега абдулло ибни муборак ягон гап назад, хаб кардан. барои ки шогирди абу ҳанифа буданд, медонистанд ин тухмате дар шаҳри ӯ. пагоҳ баъд ҳамун гӯем дастхатое ки ҳазрати имом абу ҳанифа доштанд, ҳамвакҳоро оварданд, гуфтанд ҳазрат ҳамира як мутолиа кун. мутолиа кард, вақте баромад гуфти моли ки аст? гуфт мутолиа кардӣ? И гуфт кадом одаме ҳаст бисёр олими калон аст. гуфт ҳамин ҳамун абу ҳанифае ҳаст ки шумо гуфтем ки вай бо ҳадису оят кор намек, бо ақлш кор мекардааст. барои мин бисёр масъала буд. ҳатто муҳаммади боқир қатиям, набераи пайғамбармон қатиям ҳатто рӯбарӯ шиданд. ҳамун дам бурда сияш карданд. гуфтанд абу ҳанифа аз раъеш, аз ақлш, аз шӯрноки худаш истифода мебарад. муҳаммад боқир гуфт: мардаки хуб, ту сухани бобои ман мондагӣ ба ақл кор мекунӣ? ӯ ҳақ доштан гап зананд, ӯ набераи пайғамбар буд. и ҳазрат эҳтиром кард, гуфт бисёр нек мешавад шинем рӯбарӯ ҳардумон суҳбат шиштанд. мега гуфтанд ки имом абу ҳанифара дар ҳол ҳазрати имом абу ҳанифа як ду се масъалара пешаш овард. гуфт намоз муҳимтар аст ё рӯза? абу ҳанифа муҳаммад боқира гуфт кадомаш муҳимтарай? гуфт албатта намоз муҳимтарай. гуфт агар ман ба ақлм кор мекардум, барои занакое ки ҳайз мебинанд, агар моҳи рамазон мешуд, мегуфтум ки хоб намозотона, рӯзатона, намозотона нахонену, намозотона бихонену, рӯзатона нагиред. вале фармудаи аллоҳи меҳрубон аст ки зане ки аз ҳайз ки пок шуд, ӯ рӯзаша қазо медорад, ӯ намозша намехонад. агарчи намоза ҳукмуш баланд аст, вале ман ба ақл кор мекунам, ман аксша фатво медодам. муҳаммад боқир гӯш кард, дуруст гуфт палитар гуфт пешоба ё ки манӣ пешобтарай, манӣ наҷистарай ё ки, яъне пешоб бенамоз мекунад. агар оби манӣ дар либос монам бизана, қоқши берашки кардем, ба метавонем намоз бихонем. гуфт албатта пешоб палитарай. гуфт пешоб ки палитар бошад, ман ба ақлам кор мекунам, ҳар пешобда мегуфтам ғусл кунем. ва дар манӣ мақсад мегуфтам ки таҳорат кунем. лекин ҳукми шариате ки дар пешоб бояд таҳорат кунанд, дар манӣ бояд ғусл кунанд. мега муҳаммад боқир айҷош хест, ай пешониш буса кард, гум пеши ман да шуморо сиёҳ карда буданд. аз ин лиҳоз бародарои азиз бисёр эҳтиёҷен. ман ҳамчун бародаратон ба худои меҳрубон қасам ба хотири худо мегӯмтон, ягон ғараз надорем дар росияи монтаҷи шумо. мо авлод ба авлод аҷдод бо ин мазҳаб омадем. ҳамин имом қарзовиёзи зинда дар шаҳри қатар аз умршай 90 гузашта, яке аз олимҳои бисёр барҷаста, соҳиби чанд китоб, ҳатто шайхҳоями арабам эътироф мекунанд олимиша. бин чӣ мегӯяд?
میگه در کدام دولتی که کدام مذهب فعال باشد دیگه مذهب داخل نشود که در اونجا فتنه میشود. گفتن حضرت چخیر کنیم پیش روی فتنه را بگیریم، همین جنجال های بین مسلمانان نشود. گو کدام دولتی در کدام مذهبی در اونجا مذهب دیگه نرود، اگرچه 4 مذهب بر حق هم برادر، لیکن اینش در اینش میگه نداره. همین شبکه هایی که من نمیدونم در روسیه هم میگیرن اینا می مثال حق توحید و اینا می مثال در تاجیکستان هم یا همین شبکه ها میگیرن، در اینجا میگیرن. انا که همین شبکه ها ده هم من گوش کردم، اونم عبدالفتاح خدمتی را، اونم عبدالقدوس دهقان، همین را گوش کردم. سوال دادن از افغانستان که حضرت ما همین تراویح را 8 بخونیم یا 20. گفتن که اصلنش بگیری 20 رکعته، 8 رکعته تراویح در یگان جا نیست برادر عزیز. نه آمده از پیغمبر یگان حدیثه که پیامبرمون 8 رکعت تراویح خوانده است. کجا در اون حدیث؟ او حدیثی که 8 رکعته را برادرها بعضی ها میارن، او ای نماز تهجد ای، او خودش هم در باب تهجد آمد. باب تراویح خودش مخصوص باب ای که سخن حضرت عمر میارد که در زمان خودش آمد مردم هم خیلی جمع شدگی هر کی تراویح را جدا جدا میخوان. حضرت عمر گفت ابی ابن کعب است، یعنی حافظ قرآن همون زمان پیامبرمون حتی گو هستن. گو حضرت پیش بدرون درون 20 رکعت ای پشتش حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت عبدالله بن مسعود، جمعی اصحابی که همه عالم و همه صاحب مرتبه بودن ای پشت حضرت نماز خواندن، 20 رکعت خواندن. نمی ترسیدن که یکی اگر ما بازی بگیم حضرت عمر توی را ای جا آوردی حضرت عمر حکم قتل شب رو و از هیچ که حذر نداشتن. کسی سنت پیغمبر از ذره اگر یگان ایواز میکرد با خدا باور کنید او را احوالش خیلی بد میشید، ولی یک کس اعتراض نکرد. از این لحاظ برادرای عزیز انمی خیلی خلل ها در ما وارد میشه. بعد میاد خودش دیگر دعوا میکنن ما مثال اهل سلفیم. تو اهل سلف نیست، تو اهل نزاعی، تو نظام میاندازی. سلف اهل سلفی هیچ وقت نزاع نمیانداخت. حتی میلش بود تو خیلی همون طرزی که چی نمازی را چی راهی را انتخاب کردی با برای دیگران چی در کردی قدر سختگیری میکنی. ها دست از زیر ناف نمان که نماز درست نمیشود. ای مرده که خوب من قال لا اله الا الله دخل الجنه، لا اله الا الله بگه جنت میره بی نمازم باشد. اعتقاد اهل سنت و الجماعه همین است. برای نماز نخواندنش پیش خدا جوابگره، ولی وای مسلمانه، وای مؤمنه. دست از زیر ناف نمان حدیثش ضعیفه. ای کجا فهمید حدیثی ضعیف؟ این قدر پیروای ابو حنیفه، این قدر محدث مفسرا با این چیز دلالت کردن، فتوا دادن، امروز مثال مانع میشود. همین مسئله باور کن این حضرت داملا خطیم شاهده. من یکون سخنی با خدا ندارم. شهر دا بدیم که اکای نامش نگیرم، مسجد به همین خاطر بستن، همش پیش کردن، گفتن برین گم شین تاتی خطانا تاتی هم مسئلاتونا، مسجد بالکل بستن. همین خوب میشه آباد اینا. برای همین برادران عزیز بسیار این اختلافات در بین ما، هر نام ها قطعی، ایش میام من تحریریم، ایش میام من داعشیم، ایش میام من مجاهدم، ایش میام فلانیم. هیچ کدام همینا برادران عزیز اگر بگیری خدمت در دین در مقصدشون نیست. خدمت در دین برادر عزیز پیروی ای مذهب حنفی را انتخاب کن، مرحمت خدمت کردن بگی در دین، دعوت که مردم به نماز، دعوت که مردم ای حرام ها من که اینقدر برادرای عزیز در اگه من یک شهر شما را در نظر ندارم، من در این جمع گمانی بدم ندارم، ولی من از روی گشت گذارهام اقتباس آوردیستم که ای تاجیک ما حاضر سلفی هست، تحریری هست،
мисол бигем таблиғиш ҳаст, боз ози бо ҳама бадтар бадбахташ бо шиа пайдо шид ки инаш бародари азиз бигем тамоман бо нобахшиданияд. мо дар ҳамон мулкҳое ки таҳсил кардем, куштани мо дар назди роҳу равиши онҳо воҷиб аст. агар вай мара бикушад, вай рост ҷаннат меравад. ҳам шиъара эътиқодаш ҳамин аст. масҷидҳое буданд ки нами ранги масъид нами чувори сурх кардагӣ буданд мамлакате ки ман мехондам. ман гуфтам чӣ бар ранги сурха шумо интихоб кин? ягон рангҳои сафедай сабзай. мега эмоми ира шио ки бикушанд, мо краскаи сурх мекунем. бародарои азиз ва гиромӣ, бовар кунед, ҳам барои амнмон, ҳам барои хизмати динмон, ҳам барои роҳи роста интихоб карданмон ҳамин мазҳаби ҳанафӣ ҳамашта кифоят мекунад. аз ин лиҳоз бубинед авлода аҷдодотона ӯра дар ғам дар мушкилоту дар диққат напартоед. агар яқинан шумо майлаш ҳамин дар роҳи худо хизмат кардана мехоҳем, ба худои меҳрубон қазан 5 вақт намозта бихон. аз ҳамин масъалау масоилое ки уламои мо шумо ба гӯши шумо мерасонанд, ҳамин иншоалло барои шумо кифоят мекунад. лекин мақсадат хай ягон ҳадафи дигар дошта бошӣ, хай ки ушта ҳаволат ба худо. ман насиҳат на аз барои худо мегӯям, вале ту чӣ мақсад дорӣ, чӣ ният дорӣ, он ушта бародар аз дигар зури ман намерасад. яъне бародарои азиз, якум имом қатода гуфтанд офият ва риск, тинҷӣ, саломатӣ, пайғамбар дуош ҳамин мақсада мегӯяд. ва риск ҳам бародарои азиз шумо ай ҷои дигар суроғ накунед. ин риск ай назди худушай. ҳамин ҳотами асам бародарои азиз шогирди шақиқи балхӣ буд. вақте шақиқ назди шақиқи балхӣ мегӯяд 30 сол хондум, 30 сол таълим гирифтум. баъд аз он мегӯяд як рӯз ҳамин шақиқи балхӣ гуфт ки ҳазрати имом шақиқ бигем, пурсид ки ҳотам 30 сол пеши ман зону задӣ хондӣ, аз ман чӣ омӯхтӣ? баъд аз он мегӯяд ҳазрати ҳотам гуфт ҳазрат, ман ҳамин давоми 30 солда 6 чиза барои худам интихоб кардам. бо ҳамин 6 чиз мехоҳам ки дунёро падруд гӯям ва бо ҳамин 6 чиз мехоҳам пеши аллоҳи меҳрубонда манзалату мартаба пайдо кунам. гуфтанд ку гавзан чия ин 6 чиз? гуфтанд якум чизере ки ҳазрат зикр карданд, гуфтанд ки дидум бисёри мардум дар розиқ будани худо эътимод надоранд. яъне шумо медонед ки қуръон мегӯяд инналлоҳа ҳува раззоқ зулқувватил матин. худо мегӯяд ман раззоқам, яъне кафили ризқи шумо манам, ризқи шуморо ман таъмин мекунам, ман соҳиби қудрату тавоноӣ ҳастам. худо мегӯяд вақти худо ки кафили ризқи мо бошад, пас дар акси мо чӣ гуфта метавонед? бародар, ту нагӯ ки мара истеъдоди хидмай, мара маҳорати хидмай, мара даводаву паропари хидмай. не, агарчанде ҳаракат айта ҳам бошад, вале бародари азиз, инам як тахмин ки имрӯз бира ҳамо бигзор магазин дорӣ ё кори мисол ҳарҷо кора дорӣ, имор тобегаро би чанд сум савдо мешавад? паго ҳам бибин, ҳамун меҳната сарф кунад, ҳамун соат қади бира кубин, ҳамун пайдо мешавад ё намешавад? намешавад. ризқ чизи муқаддарияд. баъд ҳазрати ҳотам гуфт, ман ба ҳамин оят такя кардам: ва мо мин добатин фил арди илла алаллоҳи ризқуҳо ва яъламу мустақарраҳа ва муставдаъаҳа куллун фи китобин мубин. ай сураи муборакаи ҳуд ояти 3 ҳаст бародарон. бин чӣ мегӯяд? гуфт ман ба ҳамин оят такя кардам. кадом оят? худованд мегӯяд ҳар як ҷумбандае ки дар рӯи замин аст, خو آدمای، خو حیوانای، خو حشراتای، چیزی باشد جان دارد، من رزق او را تامین میکنم.
алло ра бин медонум яъламу мустақарраҳа медонум ки ҳатто ризқи ту дар куҷое дар куҷо там ризқа меёбӣ ман адресша медонам мегӯям ва муставдааҳа худо мегӯяд ман медонам ки ҳатто ту дар куҷо порчаи замин хона месозӣ хонасозӣ та медонам зеро ҳамаш назди худо ай бародари азиз абдулқодир бедил аҷоиб мега ризқро рӯзирасон пар медиҳад бемагаз ҳаргиз намонад анкабут бехакои хонаро бубинед тор метана анкабут тортанако метана анкабут тортанако аиҷа паша бечоро пашаро қабила метавонад аинҷа паша худаш мега ризқро рӯзиразо пар медиҳад худаш парида ба пеш тортанака меравад мезанад дар туриу ӯ хурданаш мегирад ризқа худо пар мета худаш меравад барои ҳамин бародарои азиз ризқам дар ҳамин дуо медрояд худоё мақсад мара ризқ берасон ризқ ӯ як одам будаст мефтаст ки худоё ҳаминро бугум хай баъдан қатш кинем азад то шумо бугум ана мегӯяд ки як одам будаст фақат дуошо мекунад худоё мара ризқи буғоса бите буғос бародарои азиз дар луғат ҳамин зоғи сиёҳ вақте ки бача мекунад бачаш пашмакои сафед дорад пашмакои сафед доштаи вақте мега пашмакои сафеди зоға мебинад мегуфтаси бачаи ман нест мепартофтаиш мерафтай мега худованд ҳамин чӯҷаеро ки ако пашмои сафед дорад қудрати шикор карда надорад дар танаш як бӯи пусидагиро меоварда мемонад як бӯи бисёр ғализеро ки ҳамин кирмҳо фикр мекунанд ки ҳамин ягон чизи мурдагӣ аст ба пеш ҳамиянд ҳамин пеш ки бияд мехирашод то калон шиданша мега бо ҳамин бӯи худ шикор мекард кирм мехӯрдааст бубинед вақте ки парҳош ки мега сиёҳ мешидааст баъд модараш пешаш меомадааст ин мардак доим мегуфтааст худои мара ҳамин ризқи буғоса бди мақсад ҳамин ҷо якум даштагӣ бо шумо омада бигирад доим дуош ҳамин будааст лекин дуоям дуои хуб вале қудрати илоҳӣ раби ки ҳамура дар ҳамун ҷаҳан бародари азиз бекасу бесоҳиб намемонад ҳамура дар вуҷуд як бӯи бада мепартояд кирмако меянд хӯрданшон мегирад ин аст бародарои азиз дуое ки